Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки ҳаматон хубу саломатен. Мо ҳам алҳамдулиллоҳ саломати хубем. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтам, ҳама и давоми видеое ки гӯш майда кардам, гӯш майда кунӣ. Видеом дуру дароз шида, барои ҳама ман бо ира Аделни хостам навор кунам. Чӣ хеле гуфтам навор мекунам. Наминҷа ҳози мо гӯшбирён кадистем дигонои азиз. гӯшта дохтам, яке да ёдам зад ки ман гуфтам ки гӯшбирён мекунам. Баъд гирифтам телефона, гуфтам каме ҳам боша хай навор кунам. Ба канала мепарду, як лайка, дилайка, ягон просмотрак мешава. Хубай хай. Ман дигонои азиз ва гуфтаним дигонои азиз ки ба фикрам ки мактаби фарзандотон сар шида. Ҳаматон ба даводави китобхариву дафтархариву либосхариен. Хай ба ҳама шумо барори кор мехоҳам ва мехоҳам ки фарзандакотон илоинам ҳам аввал пеш аз ҳама илми исломӣ, баъд илми дунявишона зиёда бигардонам. Аллои меҳрибон забоншона буро бигардонам нисбати илми исломию дунявӣ ва ёрдамчии падару модар ва ҳурмати падару модарошона бидонанд. Илоҳи умин. Дигонои азиз, мактаби духтарои мо ай август сар шидаге уже як моши фарзандои ман мактаб рафтистиянд. Хай ба шумо барори кор ва барори кортона битава аллои меҳрибон мушкилотона осона беҳтар бигардонад. Амин. Хай то и гӯшбирёни мо жарид шидана. Дигонои азиз, мо мегзарем ба картошкара пуст кардану пиёза, барои ки мо адел картошкара жарид мекунем. баъд ай так картошкаи боло насиб боша гӯшта мемонем, худо хоҳад. ва ба шумо гуфтанем дигонои азиз, тамошои бо фароғат, лайк, комментариеро фаромӯш накунем. ҳатман подписатсара, пешаи ҳама подписатсара фаромӯш накунем ва видеои мо писанди шумо омад, поделиться кунем ба дӯстону наздикотон. хай ба шумо тамошои бо фароғат рафтем. Мегзарем ба саволо ҷавоб. дугонои азиз, саволо хеле зиёд ҳастанд. хай дами видеои кӯтоҳ ма ҳар видеомда камакаки саволода ҷавоб мегардонам. Мегзарем ба саволо. савол хеле зиёд шидагия. Савол чунин, якум савол ки чӣ ба диета мекунен? Барои чӣ диета мекунен? дугонои азиз, диета и барои ҳамаи зано, ҳам барои зан, ҳам барои мард муҳимай ва хеле зарурай. Вақте ки диета мекунем, вақте ки фарбе мешем, диета нокарда фарбе мешем, ҳам ба ҳаму фигура тамоман ба ҳаму зана ё ки мард намезеба, ҳам чӣ хел меган барои саломатӣ хуб нестай. Пешаи ҳама барои саломатӣ. Вақте ки ман гуфтам ки 68 кило шидам, рости гап хеле душвор шид. Подард шидам, миёндард шидам, сарам бисёр дард мекард. ҳамин қад духтар мерафтам, анализ мегирифтем, ягон вайша нафаҳмида. ответи анализа нафаҳмид, касали мисол чира нафаҳмид ки барои чӣ подар мекуна, барои ягон ҷавоб наёфта барои касал. бахудам тасмим гирифтам. баъд як рӯз қати апам занг задам, гап задам, ба гирья кардам, гуфтам пом дард мекуна, миёнам дард мекуна, сарам дард мекуна. ҳамин касалҳо хеле азиятам метаҳанд. баъд да ҳамин гап апам ханда карда гашт, гуфт ки хоҳарҷон, вақте ки олмон омадӣ чанд кило будӣ? ҳамин саволам дод. баъд гуфтам ки 55, 54, 55 кило. 54 чанд будам рости гап. ҳозир чанди? гуфтам 68 кило. ба ҳам қиса ханда карда гуфт ки ҳечи фарқият ҳаст ки чанд кило будӣ чанд кило шидӣ? ба гуфтам ҳо, хеле фарқият зиёда, барои ки ман хароб будам, фарбе шидам. анаму сабаб гуфт, сар дард мекуна, поҳо дард мекуна, миёна дард мекуна. ҳамин хел ҳар монда каса хандидем, хеле ханда кардем, шӯхӣ кардем. баъд ба як қарор омадам, гуфтам кани беда ҳамин гапи апам ман як бор дар диета бишинам, кани чӣ гап мешава. дар диета шиштам. дугонои азиз, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, на пом дард мекуна, на сарам дард мекуна, на миёнам дард мекуна. алҳамдулиллоҳ, саломатим 100%. диета шиштанам 100%. ҳамаи чира мехӯрам. алҳамдулиллоҳ, ҳамаи чира мехӯрам. не ки диетаро бо саблудат мекунам. маънои диетаро саблудат кардани ман чие? бисёр об мехӯрам ба бисёр помидору бодиринги хеле
мевагию чизоро бисёр истеъмол мекунам, истифода мебарам. Барои ҳамун фарбе намешавам. Агар не ҳамаи чизро мехӯрам. Алҳамдулилло. Ҳамиқа ки хай нонам мехӯрам, кам мехӯрам. Хеле мисол бисёр нонам мехӯрам. Агар бисёр хӯрдам, хлеби сиёҳ як кусок ё ду кусок мехӯрам. Агар хеле нони сафед кам истифода мебарам. Анамха дӯстони азиз, дар ин саволтон ҷавоб додум. Анака саволи дига омадагиа. Саволи дига ин ки чӣ хел барои колодец, барои намо об савол шидагиа. Як хоҳармона, бародармона, рости гап номашам хушрӯ нигоҳ накардам. Саволшам хел шидагиа ки мо дар Олмонияма чӣ хел моро хел пул гузаронем, хел хайр кунем. Хоҳари додари хеле осона и домоди ма ба як шинос багема мешава ай чия Франсия ай вай директори ҳами чия ҳами ширкати обай ба фикрам ҳами хелао қати ҳамо вай кадаги ба ҳамо через ҳамо ҳами кора кадаги вай хайра ба через ҳамо мардак чӣ кадаги хайр кадаги вай мард агар лозим боша номерош ман дар поёни комментария нависед, ман дар поёни видео мемонам иншоалло.